мекардӣ, ки мо роҳат медидем, додар. Корай туда не, ҳами туда чӣ дар корай, э додарҷон? Охи, мо нав тинҷак шиштагӣ будем. Охи, ту додари маи, ту пӯсту устухони маи, э бача. Охи, ту моро фикр намекунӣ? Наму кори шумо чӣ маъне дора? Чӣ маъне дора ҳамун кори шумо? Ами ози Чӣ кор? Аками шумо бисёр кори хуб кардем. Ози як гап, ози як гап. Мегирен шумо кору бортон. Гӯш ка, апа. Гӯш ка, Дилшодҷон. Хоб. Инҷак дар ҷогаат мо хоб будем, фаҳмидӣ? Ба фикри кори зиндагӣ хумон будем, медонӣ, то ҳози моро намия тӯфон карден, мондем, фаҳмид, коро. Дига айда гуномеша кардаги. Чикор кардам, очаҷон? Салому алайкум. Э бача, ҳеҷ рӯз нест, ки ҳамё як данон кунанд, ноле нон кунанд, бихӯранда, саршона монанд бечита. Охи. Бачан дига оча нагу, додар нагу, ака нагу, хоҳар нагу, апа.